Салом алейкум. Юра, чӣ мекунед апаҷон? Юра мешковем. Як ҷо? Завод. Ай сар то бегам хеле ҷамъ мекунед. Баъд чанд сум то метавон? Чанд сум? ҳоли ҳамрӯз ҳамон қад ҷамъ карде? Ай сарӣ? Чӣ ном доре напа шумо? Тахмина. Ҳамин шаҳри Бухтаре? Ёрдамчӣ надорем? Бача, шавҳар, падар? иҷозат аст мо забт кунем шуморо охӣ? Яке ҳамон кас ёрдамтон мекуна охӣ? Ки ҷода зиндагӣ мекунед? Ки ҷода апаҷон? Шаҳлода. Хонаи падар модарда? Падар модар ҳаётан ё ки? Ҳастан? Баъд падар модар чанд солаам пиран? 90 сола? Шумо бародар надоре? Додар, ака? Додар дорам, майдар. ҳар рӯз ҳамин кор қади машғуле? Дига ягон ҷо ҷои кор хондагӣ несте? Мактаба нахонде? Барои чӣ? зур то нарасӣ? Шумо ягон картаи банкӣ доре? Не. Карта доре ки мо бимонем? Як то рӯзи душанбера? Телефон доре? Телефон ту чандай? Нафаҳмидам. 918. мумкине мо ҳам телефони шуморо ҳамҷа бинем? Симкарта ту чия? Инамия? 911 18 34 18. Ҳам хеле? 18 34 18. Паспорт доре шумо? Паспорт дорем, гум кардам. Гум карде? Баъд чӣ картаи банкӣ мегире? Ба номи паспорти отатон? фамилиятон чия шуморо? Омидова Тахмина. Ҳами шаҳри Бухтарда таваллуд шудагӣ? иҷозат аст ки ҳами навора мо дар интернет пахш кунем? иҷозат метиҳед шумо? ки ҳами духтара гуфтаем хеле зиндагӣ вазмин дора, яке ҳамон кас ёрдамтон мекунад? оли аз соати чанд биромаде ҳами саҳари кор? аз соати 9. аз соати 9 баъд ҳамон қад ҷамъ карде? ёра ҳами ягон корхонада қабул мекунад? мебари унҷа меспоре 40 сум 50 сум ту метиҳад? фреб намекунад, пулотон наметиҳад охӣ? вазмин нест ҳами кори шумо мекунед? ягон кас яке ягон ҷои кор ту биёва кор мекунед? чӣ ҳунар доред шумо? масалан чӣ? ягон чӣ медузе? ягон ҳунари хӯрок пухтан доред? метонед яъне ки ҷои кортон биёван кор мекунед? чанд қашид ба ҳамин кор машғуле шумо? хелаш яъне ки 1 сол 2 сол? 1 сол мешавад? фарзанд надоре? шавҳар кардагӣ несте? ҷудо шудагӣ? шавҳар нигоҳубӣ намекунад тамоман? хай мо кӯшиш мекунем ки ҳамин рақамои телефонтона мемонем. яке ягон шахсои хайрхоҳ пайдо мешаванд, зангтон мезананд, дастгиритон мекунанд. адрестон ҳам як бор бигем, ҷое ки зиндагӣ мекунед пураша бигем. заводи пахтаи шаҳлода? ҳамин корхонаи умеда ҳами ё ки шаҳло? ҷои пахтазанак? адрес рақамша намедонед чи? яъне ки маҳаллаи шаҳло хонаи 15? уҷа хона кира суроғ кардан мумкин аст?
اکه رحمت الله پدرتون میشه رحمت الله مادرت چی نام داره؟ حدیسمو حدیمو خیلی ما همین نوار همه پرتویم در یوتیوب خو اپا جون با چیزش نشیم ما شما را زنگ میزنم ما تلفن تو نگرفتم حالی همین روزه حق کارتون بتیم میره خونه تو بس میکنه جمع نمیکنه دیگه 50 سوم یعنی که بتیم خونه تو میره ها زیاده اینه یک دیگه جمع نکنه امروز روز خونه تو بره مالی و شباره با پگاه یک کفاری تو با میبره مسپورینش مالی خدا نگهبان تو باشه اپا خیلی ماجرا را اگه چی گفتنی باشه بگنشون اینا دستگیری کنم بگه مالش خدا نگهدار مایو ما خونه تون بریم اجازت میتین سیون کشون کنه همه شما را زنگ میزنم ما تلفن تو نه بیارم زنگ کنم